натиҷаи талошҳои якҷояи ҷамъияти саҳомии кушодаи нафту газ ва соҳибкори маҳаллӣ ғаффор ҷалолов буд, ки зимистони гузаштаро қисме аз сокинони шаҳри Кӯлоб бо истифода аз гази табиӣ паси сар намуданд. чоҳи рақами 5 дар кони пӯшёни ҷанубии ноҳияи Восе, ки солҳо инҷониб бекор хобида буд, маҳз бо маблағгузории муштараки ин соҳибкору ширкати нафту газ эҳё карда шуд. пас аз таъмири асосии чоҳу санҷиши қабатҳои он аз умқи 894 метр газ истихроҷ гардид. иқтидори истеҳсолии ин чоҳ дар як шабонарӯз ба 4000 метри мукааб баробар буда, захираи он 13 миллион метри мукааб арзёбӣ мегардад. муддати 3 сол ҳаме дава кардум. 890 метр кофтан газа бировардан. газа бировардем, баъд як соли дароз труба кофта, ҳар ҷо труба ҷамъ кардем. баъд ҳамин канал экскаватор овардум, михлопат овардум. ҳаминҷа трубаро 7 километр баландию пасти хати гузарондем. уҷада хат мерафтак ба Кӯлоба то ҳамун тара бурдем, уда пайваст кардем. ҳаминҷа газ шард рафт. ана 4 моҳ ҳамин зимистони хунукии шадида халқи Кӯлоба 60% газ додем. ноҳияи дигари нафтхез дар ҷануби кишвар Балҷуон аст, ки 5 чоҳи тавлиди нафтро дар худ ҷой додааст. аммо масъулон аз коҳиш ёфтани захираҳои нафтӣ дар ин минтақа изҳори ташвиш мекунанд. агарчи дар чоҳи рақами 20 қитъа дар як шабонарӯз аз умқи 1300 метр ҳудуди 22-23 тонна моеъ истихроҷ мегардад, вале нафти хоми тавлидшаванда дар тамоми чоҳҳои қитъа дар ин муддат ҳамагӣ аз 4 то 5 тоннаро ташкил медиҳад. дар шароити давраи шӯравӣ истеҳсоли захираҳои нефту газ дар ин ҷо беҳад зиёд буд. бо мурури замон ки дар ин байн чандин солҳое ки гузашт, захираҳои табиии зеризаминӣ сол ба сол кам шуда рафта истодаанд. ҳозирам дар як шабонарӯз истеҳсоли нафти хом ба миқдори 4 то 5 тонн истеҳсол карда истодаем, ки захираҳои обишам дар таркиби нефт беҳад зиёд мебошад, ки ба тарзи миёна 95-96% ташкил мекунад. мо дар даври шӯравӣ буд, ки истеҳсоли нефт дар як шабонарӯз то 700 тонн истеҳсол мекардем. аз он ҷумла газ ҳам ба ҳамин миқдорҳо зиёдтар буд. лекин бо умрии замон ҳозир дар як шабонарӯз ба 4 ва шумораи солонаш то 1500 тонн ҳозир ба ҳамин дараҷа омода расидагӣ ҳастем. имрӯз дар кишвар 8 корхонаи ватанӣ дар самти истихроҷи нафту газ фаъолият дорад, ки иқтидори истеҳсолии онҳо дар як шабонарӯз ба 70 тонна баробар аст. ҳамзамон ҳудуди 7 ширкати хориҷиву муштарак низ имрӯзҳо машғули истихроҷу ҷустуҷӯи нафту гази тоҷикистонанд. мутахассисони вазорати энергетика ва захираҳои оби мамлакат мегӯянд, соҳаи истихроҷи нафту газ дар маҷмӯъ дар Тоҷикистон тақрибан рушд надорад, зеро баҳрабардорӣ аз конҳои нав техникаи қавӣ ва маблағи зиёдро талаб мекунад. барои таъмин намудани аҳолӣ бо намудҳои дизелӣ, сӯзишворӣ, бензинӣ, ин ҳам бозам кашф ва кушодани конҳои нави нафту газ лозим меояд, ки барои ин аввал корҳои сейсма иктишофӣ гузаронда дар кор, баъд пармакунии чоҳҳои ҷустуҷӯи иктишофӣ, ки ин вақти тӯлониро талаб менамояд ва маблағи бисёр ҳам зиёд лозим аст. барои ин ба таъкиди мутахассисони саридораи геологияи тоҷик, имрӯз дар Тоҷикистон зиёда аз 70 майдони ояндадори нафту газ мавҷуд аст, ки онҳо ба омӯзиши геологӣ ниёз доранд. ҳоло дар қавмраи мамлакат дар самти кашфи конҳои нафту газ як қатор ширкатҳои бонуфузи Федератсияи Россия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Франсия, Ҷумҳурии Мардумии Чин ва Британияи Кабир машғули корҳои омӯзиши геологӣ ҳастанд. аз ҷумла барои истихроҷи нафт дар ҷануби кишвар 3 ширкати хориҷӣ Тотали Франсия, CNPC Чин ва TTC Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ширкати муштараки Бохтар Operating Company-ро таъсис доданд. ширкати дигари фаъол дар самти ҷустуҷӯ ва муайян кардани конҳои нафту гази Тоҷикистон ҷамъияти саҳомии кушодаи Газпроми Федератсияи Россия мебошад. ин ширкати русӣ чанд сол инҷониб дар талоши истихроҷи нафту гази кишвари мост. аммо тавре масъулони вазорати энергетика ва захираҳои оби мамлакат иттилоъ доданд, фаъолияти Газпром дар самти пармакунии 6450 метр то кунун натиҷаи дилхоҳ надодааст. мувофиқи маълумотое ки мо дорем, маълумотое буд, пармакунии чоҳ то 6450 метр расонида шуд, 8 қабати маҳсулдори вай омӯхта шуд ва ҳама майдон ба итмом расонида шуд, лекин сабабаш ҳамон
нуқтаи буриш гирифтани ва ё маҳсулот надод. ҳамин хел акт кардан ва ё маҳсулот надод. Барои ҳамин ва ё аз нав чхеле ки презентация гузарондан дар вазорат оиди масъалаи мазкур комиссияи газпромда пешниҳод кардан ва ё қабул кардан ва 2016 ва ё нияти аз нав нуқтаи нав барои парма кардани сари қамиш бояд муайян кунад. нокомӣ дар истихроҷи нафту гази худӣ боис ба он шудааст ки имрӯз маҳсулоти нафтии мавриди ниёзи кишвар қариб 99% аз хориҷ ворид мегардад. аз ҷумла дар соли 2016 воридоти 1,753,4 тонна маҳсулоти нафтӣ аз хориҷи кишвар ба нақша гирифта шудааст. нақшаи истихроҷи нафти дохилӣ бошад ҳамагӣ 24,000 тоннаро ташкил медиҳад. маҳз ҳамин вобастагӣ аз ҳад зиёди кишвар ба нафти воридотӣ имкон намедиҳад ки сокинон ба маводи сӯзишвории арзон дастрасӣ дошта бошанд. тавре аз омор бармеояд, имрӯз нисф бештари бозори маҳсулоти нафтии Тоҷикистонро Федератсияи Россия дар даст дорад ва ин кишвар дар феҳристи мамлакатҳои воридкунандаи маҳсулоти нафтӣ ба ҷумҳурии мо мақоми аввалро соҳиб аст. сабаби яккатозии Россия дар бозори нафти Тоҷикистон ин созишномаи дуҷонибаест ки ба соҳибкорон бидуни боҷи гумрукӣ ворид кардани маҳсулоти нафтии Россияро кафолат медиҳад. бе пардохти боҷи гумрукӣ ворид кардани нафт имкон хоҳад дод ки маҳсулоти нафтӣ ба муштариён низ бо нархи арзонтар дастрас гардад. созишномаи байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия ҷиҳати бебоҷи гумрукӣ ворид намудани 830,000 тонн маҳсулотҳои нафтӣ пешбинӣ шудааст ва корхонаҳое ки аз тарафи воридоткунандаҳои ҷумҳурӣ айни замон 795,000 тонн шартнома баста шудааст. коршиносон ба роҳмондани коркарди маҳсулоти нафтиро дар дохили кишвар аз роҳҳои дигари коҳиш додани нархи сӯзишворӣ дар мамлакат арзёбӣ мекунанд. тибқи нақша дар чанд соли оянда бо фаъол гаштани як зумра корхонаҳои бузурги коркарди нафт дар ҷумҳурӣ омори воридоти нафти хом ва коркарди он дар дохил ба маротиб афзоиш хоҳад ёфт. аз ҷумла дар шаҳри Конибодом нахустин корхонаи коркарди ниҳоии нафти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди нафтрасон ба фаъолият пардохт ки он дар ҳамкории соҳибкорони ватанӣ бо сармоягузорони хориҷӣ бунёд шудааст. айниҳол иқтидори истеҳсолии коркарди солонаи корхона 70,000 тонна нафти хом буда ҳамасола ба маблағи 70 миллион сомонӣ маҳсулоти тайёр истеҳсол хоҳад кард. таъсиси корхонаҳои нави коркарди нафт дар ҳолест ки бархе аз корхонаҳои мавҷудаи соҳа бо сабаби норасоии нафти хом бо иқтидори пурраи худ фаъолият карда наметавонанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷалолӣ дар шаҳри Кӯлоб барои коркарди 300 тонна нафти хом дар як моҳ пешбинӣ гаштааст. аммо бо сабаби набудани ашёи хом моҳе ҳамагӣ 50-60 тонна нафти истеҳсоли ватаниро коркард мекунаду халос. дар соли 2015 ин корхона ҳамагӣ 846 тонна маҳсулоти нафтиро коркард кардааст. 50-60 тонна нефт мегирем дар як моҳ. ҳамира мо коркард мекунем дар 3 рӯз, муддати 3 рӯз коркард мекунем. хай сабабое ки нефт кам будан истеҳсол мекунем. аз ҳамин нефт бензин, саралка, каросин ҳамин чизоро истеҳсол мекунем ва аз боқимондаи вай мемонад мазут. амро ба корхонаи девии шаҳр ҳамчиро пешниҳод мекунем, дастрас мекунем ва ё аз ин мазути мо асфальт тайёр мекунем. агар 10 тонна коркард кунем, аз 10 тонн 1 тонн бензин истеҳсол мекунем ва инҷо бо каросин дорад таркиби нефта. бо каросин хай 800 литр каросин мегирем, 2 тонн саралка мешавад, баъд боқимондаи вай мазут мешавад. ин дар ҳолест ки соли ҷорӣ ба кор пардохтани боз як корхонаи бузурги коркарди нафт дар ноҳияи Данғара ба нақша гирифта шудааст. иқтидори истеҳсолии ин корхона дар як сол коркарди 1,200,000 тонна маводи нафтӣ хоҳад буд ва он дар як рӯз метавонад то 360 тонна нафти хомро коркард намояд. коршиносон мутмаинанд ки дар сурати ба кор пардохтани ин корхона вазъи соҳа тағйир ёфта, нархи сӯзишворӣ дар кишвар то 30% поён хоҳад рафт. дар ҳоле ки мо тавонем ашёи хомро аз онҳо харид кунем ва ба Тоҷикистон ворид кунем ва инҷо кор кард кунем, яъне як хеле нарху метавонад поин биёрад. шумо медонед ки ин бастагӣ дорад бозам бар болои нархи он омадани мисол раҳгиро, баъд гумрукӣ, баъд он ширкатҳое ки дастиохар ки мефурӯшанд он масъолеро бастагӣ дорад бар фоизе ки бар сари нархи ҳамон маҳсулот мекашанд ва яъне ки фоидаи худо мегиранд ба он вобастагӣ дорад. вале дар ҷамъ бигирем, яъне ба ҳар ҳол яъне хонахо нарх поён меояд. хонахо яъне агар бигем тақрибан дар фоиз тақрибан
شاید 30% اگر بگیم اشتباه نمیکنیم نرخ باید پایین باید بیاد. гуфта мешавад ки дар шароити кунунӣ умед бастан ба истихроҷи нафту гази худӣ роҳи раҳоӣ аз мушкили таъминот бо ин навъи маҳсулот нест. зеро натиҷаи хоҳ мусбату хоҳ манфии корҳои омӯзиши геологиро мебояд солҳо мунтазир шуд ва хеле заҳматталабу душвор будани кори истихроҷи нафти дохилиро ҳам ширкатҳои ватанӣ ва ҳам хориҷӣ собит кардаанд. аммо ба роҳ мондани коркарди пурраи нафт дар дохили кишвар ва воридоти нафти хомро аз хориҷ коршиносон роҳе арзёбӣ мекунанд ки натиҷаи он дар наздиктарин фурсат аён хоҳад шуд. аммо дар ин шароит дар хусуси роҳҳои таъминоти корхонаҳо бо нафти хом низ бояд андеша кард.